рӯзи панҷшанбе аввалин ҳавопаймоҳои Airbus ки баъди рафъи таҳрими Эрон харидорӣ шуданд, дар фурудгоҳи байналмилалии Меҳрободи Теҳрон ба замин нишастанд. дар маросими қабули ҳавопаймоҳо намояндагони ҳукумати Эрон, ширкати Airbus ва ширкати ҳавоии Эрон Air ҳузур доштанд. ин аввалин ҳавопаймоҳои тавлиди кишварҳои ғарбӣ мебошанд, ки дар давоми 37 соли гузашта аз сӯи Эрон харидорӣ шуданд. моҳи декабри соли 2016 Эрон ва ширкати Airbus ба маблағи $18 миллиард созише ба имзо расониданд, ки бар пояи он Airbus ба Эрон 100 ҳавопаймо мефурӯшад. тибқи иттилои расида, дар Эрон феълан 250 ҳавопаймои тиҷоратӣ мавҷуд аст, ки аксари онҳо қабл аз инқилоби исломии соли 1979 ворид шуда, аз ин байн дар соли 2016 фақат 162 ҳавопаймо дар амал истифода мешавад. камбуди қисмҳои эҳтиётӣ сабаби аз фаъолият бозмондани ҳавопаймоҳои боқимонда будааст. сар аз соли 2000 ба ин тараф дар Эрон 14 садамаи ҳавоӣ ба вуқӯъ пайваст, ки бар асари он 600 кас ба ҳалокат расид. тобистони соли гузашта Эрон созиши ҳастаиро ба тасвиб расонида аз таҳрими байналмилалӣ халос шуд. акнун ҷумҳурии исломӣ имкон дорад соҳаи ҳавонавардиашро бозсозӣ кунад. با ورود این هواپیما اولین فروند از قرارداد 100 فروندیمون عملا نوسازی ناوگان ҳавои Иронро оғоз кардем. ҳавопаймоҳои Airbus 321 ки рӯзи панҷшанбе дар фурудгоҳи Меҳробод ба замин нишастанд, дар парвозҳои дохилии Эрон истифода мешаванд. ба иловаи созиш бо Airbus, Эрон дар мавриди харидори 80 ҳавопаймои амрикоии навъи Boeing низ созише ба имзо расонидааст.